ина ютуб мерай медрой каналет, мисол ина каналет медрой мой канал видео медиқи ина даиҷа эфир рафтаистай. Салом дӯстони азиз, дидӣ ҳамира медиқи ба медрой медиқи ина даиҷа эфир рафтаистай. Инаҳа сар шидай баъд нигоҳ кун. Ина ҳамиҷа суратак ҳастай ку суратака медиқи ина состояние буромада. Ина состояниера не беозе настройка медиқи настройка на медиқи туба ина ябро и чида программа доштай паузара медиқи. Робияҷон сӯзи тинҷи ҳози ман ин эфира мекишем запис экран кардаистам дугонаҷон сӯзи ҳамихе када ки дина гап мезани нақати одамо тамом. Робия чокади сӯзи тинҷи саломатиё хубай. Я дугонам да прямой эфир кардана запис экран карда партофтаистам ҳавай да бо эфир сар шид. Чокади дига сӯзи тинҷи шукронаи худо соз меша. Раҳмат апаҷон. Саидумар ассалому алайкум апаҷон, саломатитон сӯзай фарзандо хуб ме? Ва алайкум ассалом Саидумар сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? Хушомадӣ фарзандо сӯз. Ҳама каса хушомадем духтаро. Ман акун эфир кардани набудам хайқа эфир мекунам. Эфир кай сар шуд? Нав эфир сар шуд. Нав ина 1 минут шид. Я бор кардам худаш ба худаш эфир мурд бо ина дуюмбора. Дина созен хубин ҳама каса тайёрӣ ба бегоҳ. Дина ҳозир бе ина 1 минут ман дар ватсапот мепартовам. Если вечер приносит тяжесть и боль в ногах, то это могут быть первые признаки заболевания вен, и со временем они прогрессируют. Уже при первых симптомах используйте Леотон. Важно начать своевременное лечение. Партофтум да ватсапот бин ҳамаша фаҳмондам да муҷа. Тайёрӣ ба бегоҳ. Робияҷон. Саидумар салом сӯзи хуби? Исмати Ислом салом дӯстон. Салом алейкум дӯстон. Ман омадам. Исмати Ислом хушомадӣ. Салом алейкум Исмати Ислом. Сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? Ок ҷоном. Якум лайк. Раҳмати калон барои лайкот. Якум лайки бобогира биги апашка. Раҳмати калон Исмати Ислом. Готовые блюда. Сӯзи апай тахмина ва сӯзи тинҷи готовые блюда. Хай мавзуна сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? хушомадӣ. Кӯдакакот сӯзан тинҷан ҳамҷода ҳастӣ? Якум лайка ман мондам шумо ду сера монден мега. Раҳмат нас фарзандо хуб дилам қатъи эфир бошад мегуфтам бина мани шумо будааст хурсанд шидам. На сар додам Саидумар. хушомадӣ ҷоном. Теҷеке салом алейкум апаҷон ҳама каса сӯзен. Ва алейкум ассалом. Худора шукр сӯз. Худакат сӯзи тинҷи хушомадӣ. ин эфирм чӣ хеле ҳастай ки 45 минут шида мурдаистай. Наметавонам барои чӣ боша. Ҳамин рӯз иша скачат кардам ваяш кор накард. Раҳмат Робияҷон дугона шумо чӣ хел фарзандо хуб ми? меша наз раҳматҳо ҳастам аз шумо пурсем. ватсаби мара дорӣ ё не? чокади тоҷикистон нарафтӣ олӣ? шукронаи худо соз меша. раҳмат дугонаҷон. 4 лайк. раҳмати калон зебоҷон барои лайкот.
Апашка силкаи канали мара мон илтимос. Апашка биёро хи закрепить кунам мегӯй. пасуда чӣ шуд? Шушта омадам Зебоҷон ки да дина да эфиркунира нишон додума. Бо иҷа прямои эфирам сар шида монд. Яке дидам Робия шондур омадан ҳамхе мондам бо шуштам омадам ҷо ба ҷо кардам. Апи Зебонисо шумо назми бачаҳотон назми? Ҳо дорум. Баъд чӣ ба наменависӣ дар WhatsApp? Ман телефон маҳаллиш кардам номерои ҳеҷ ка нест. Омадам мега. Ваҳ рафтӣ гашта омадӣ? Что удивился, не увидев меня здесь? раҳмат гунаҷон сӯзи хуби худат сӯзи бачаҳо сӯз ҳо апа мега. Биёр охи силката. Молчу. Ты брата не видел? ҳамо WhatsApp донай ҳо мавзунҷон ҳавая нет. Апа Тоҷикистон дам. О зурку. Ҳавои гармак дагаштем. Не волнуйся, Гюрзя, придет. О чем ты думаешь? Куда пойти работать? Ну да. Бас ҳайдил ма гирифаму ҷа дига намиёй. Да я уже знаю. Я стану плотником. Ты это серьезно? Ну да. Ты не подумай. Я в этом деле хорошо разбираюсь. Был такой дядя Ешар, я в юности ходил к нему в мастерскую. Абидин рассказывал мне про одного плотника. Какого плотника? Аллах. Точно. Его зовут Яшар, он работает в имении. Абидин рассказывал, что с детства ему помогал. Может, он там, я это выясню. Можно я поеду? О ҳузураш дагаштам. Прошу, молчи. Сос. Я хочу поговорить с Абидином. Ну ладно. Какой рукой ты меня ударила? Я тебе пальцы отрежу. Я обещал, что ты мне за все ответишь. Что здесь происходит? Стоять! оз Робияҷон як минут. Ну и кто из вас? Ин каналам дуромада натунистестам чӣ ба? А ты кто? Выйди вон. Апай тахмина кино тамошо дорӣ? оз ахирон видео да коммент монду. Ман комменти ҳамаи Исмати Ислома кофтаистам. Барои ҳавай чӣ кардам Робияҷон? Кином нав сар шид. О Музик про салом. Ваалайкум ассалом. Это правда. намедонам ҳозир худшам бия ягон моҳ дам гира ба маълум мешавам фаҳмоам акаса созен худо раша гирсоз чорум лайк калид нест ку калид додум неку аминҷа ба хай ман рафтам паноҳтон бар худо ба ҳамаи шумо суҳбатҳои гарму ширин таманно дорам. Раҳмати калон Робияҷон барои дастгириҳот. Беҳтарин апаҷон як дастгирӣ мекардем. Номит чиай тиҷаке? Это твой отец уже наверняка волнуется. Отдай нож. апи Зебонисо корсоз мемега Саидумар. шавҳарам омад ман рафтам. Майли хайр Робияҷон ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳот. Тахминаҷон дар ин ҷо ман бурдам силкатона мега. Куҷода? Им ничего не стоило тебя прикончить. Ты что, этого не понимаешь? чанд канал дорӣ напаҷон марам як дастгирӣ кун. як та дорум музик про ба худо як та дорум додарҷони хоҳарҷон ба фикрам музик про намедонам духтаи бачае ки як та дорум марам дастгирӣ кунен мега Робия. Сайвализода Саидалӣ хуш омадӣ.
салом сози хуби апам ва алайкум ассалом додарҷон сози тинҷи саломатиё хубай хуш омадӣ ҳама каса хуш омадем дӯстони азиз силкама дароид мега силкаи киро вардӣ дидам зебоҷон ӯ силкая уҷа кияй раҳмати калон барои дастгириёт зебоҷон рӯбияҷон бо биё мега я мужик мега оҳӣ ба мужик сурати духта мемонӣ чӣ ба шумо ҳама хеле ин суратҳои духтароро мемонӣ бо ман ҷонум гуфта мегардум худоҷони меҳрубон чун мега итари карам мега фаҳмо хит худат ятаи хай апай тахмин майли хай мавзунаҷон раҳмати калон барои дастгириёт барои омаданот хуш омадӣ ким киҳо мега хандаро мурдам мега диловар салом алайкум ва алайкум ассалом хоҳарҷон сози тинҷи саломатиё хубай фарзандо созан хуш омадӣ кӯдактона овардин апа не олӣ ман ёдшон кардам мавзунаҷон ба худо дилом мереза музик про охи апа ҷонам ман каналамда фақат сурудҳои ошиқӣ мепартам фаҳмидӣ ба фикрам мегам ман медонам ки музика мепартой духтароам мепартоян охи чё кади апашка ҳичи исмати ислом ҳозир ман ба фикрам эфира мекушам хай биё бурам биёрам силката я бало карда ёд нагирифти силка биёря бози насиб боша агар чӣ мекунам ҳамин силка партоира видео карда мегӯм дар каналам монам чӣ хе мешида боша ягон кас омадагӣ бошад мега намедонам олене ки мада чӣ наёмада ай зебоҷон одамон мози 464та 6таш рафтааст видеои ахиронамда
اینا اومدم آوردم سیلکتا اسمت اسلام. این سیلکه اسمت اسلام دوستانی عزیز закрепить карда мемонад. کسی обуна нест обуна шавен, дастгирӣ кунед, шуморам дастгирӣ мекунад. Музик про чо кадӣ? ин смсо хела боло рафтку. салом алейкум диловар, шумо чӣ хел назми мега Саидумар? чиқа ҳозир одаматон ира хондам. салом алейкум. ва алейкум ассалом муҳаммадҷон сӯзит инҷи саломатиҳо хубай додарҷон хуш омадӣ. хай ман рафтам. хуш омадӣ музик про ҳама тарафа шашум лайк сӯзит инҷи ҳама тарафа аст. саломатиҳо хубай хуш омадӣ. шукронаи аллоҳ нағз. диловар вазбинак нашуда гаштидми? диловар ҳомиладораи Саидумар нашнохтам мега апаҷонам. шукронаи аллоҳ соз муҳаммадҷон. силкая ина овардам мега. касе манда обуна меша марам мешам то охира мега. манам зан ҳастам диловар мега. биен духтаро мурғ мехӯрем. мурғ дар духовка мурғи картошка пухтам. бурда гучлу кӯлак интернет тутмур. ҳардасан сия админка овозатон аз телам беззвукай. агар гап зада бошем бахшиш духтарам хубай ҳама хубай. Не успели поговорить, поэтому я решила вас разыскать. Асмея, как ты? Как дела? Все хорошо. зебоҷон раҳмат аз шумо пурсим апаҷон. привет сия мега. диловарҷон сӯзӣ мега муҳаммад. Сказала, что поедет к тебе. Она сюда приезжала? Ее не было. Она была расстроена. Я знаю. Она мне звонила. Но с ней все хорошо. Правда? Что она сказала? Она вернется? Она останется у друзей. Аслена была очень девушка. Никто не переживает. Они делают неплохие люди, ведь. Ну ладно. Если она еще раз позвонит, передай ей, что она будет. ҳазор раҳмати аллоҳ апашка ба меҳнатот. ҳеҷ гап не исмати ислом. Знаешь что? ганҷада баша дишта Вы уехали. админка мега диловар. Утром я тебя спросила, но ты мне не ответила, в чем была проблема. Потом Ферхат удивил. Запретил к тебе ехать. Видимо, у вас с ним что-то случилось. И вы скрываете. С чего ты взяла? Саидумар чанд кӯдак дорен мега. шашум лайк раҳмати калон барои лайкотон. саолҷан лайкчун хуш гелдин. Знаешь, шукри аллоҳ соз мега. юқубҷон тиҷи
эй дӯстони бӯимону меҳрубонам, ассаломи иззатшиносу ғамбарору қадрдонам, ассалом шудам аз дилдоратон, аз лутфу аз гуфторатон. Доимо бошед саломат, ҷони ҷонам, ассалом. Ва алайкум ассалом. Юқубҷон, тиҷи хуш омадӣ. Раҳмат барои хеле шеърои бамаънит. ҳама каса хуш омаден. Ассалому алайкум дӯстони хубам. Созин хубин иншоаллоҳ. Шукронаи Аллоҳ соз Юқубҷон тиҷи ай худат пурсем. Диловарҷон мада обуна шавад илтимос мега. Илҳомиддин мега сия. Ман ду писарча дорам мега. Админка мега Диловар. Бемораму ҷону ҷигарам месӯза. ҳатто ки ҷаҳон дар назарам месӯзад. Ман сӯзаму гети сӯзад ин боқӣ нест. ҳатто ки дилам ба модар ҷонам месӯзад. Нагӯ аҷибаҷон нагӯ. дӯстон, видеои нав мондум як хабар гирен. пешакӣ раҳмат Илҳомиддин гуфтаистай. касе Илҳомиддин да обуна нест, обуна шавен, дастгирӣ кунем. ба чанд канало шуморам дастгирӣ мекунам. силкая монда мега. Ман шида будам ку Муҳаммад мега. Фаҳмон аст ку. худо ҳамеша хубу беҳтарин бошад. Админкабону раҳмати калон Юқубҷон тиҷи. аҷиба чокади аҷибаҷон зиқӣ омадам. силкая монда мега. раҳмати калон зебоҷон барои дастгириёт хоҳарҷон. раҳмат Диловарҷон мега Муҳаммадҷон. 3 одам подписаться куна илтимос мега. Муҳаммад туда ё 4 одам ё 3 одам ҳама вақт дар корай. ҳапизе бунисо кия поидосид мега. Юқубҷон тиҷи обуна шидаам брат, интизорам туро брат мега. Юқубҷон тиҷи да силкаи ту ки обуна шидааст. Исмати Ислом, силкаи Исмати Ислом да боло закрепит кардагиай. марҳамат. шоире ҳам ҳаст як бахши атои модарам. Ман фақат шоир шудам аз бачаҳои модарам. садқаи шири покаш, садқаи мӯи сафедаш. ман надидам ҳеҷ қимате андарбаҳои модарам. беҳтарин. ҳеҷ кия мега зебунисо. Диловарҷон ҳозир мемонум лайк мега Муҳаммад. Ман силкая бурдам да эфир. Фаҳмидум зебоҷон, раҳмати калон барои дастгириёт. Юқубҷон шидум буша мега. апаҷон да балниста ки зиқ намеша. мешинам мегум апам ка эфир кунан биём мегум. мардакам свисток каштаста. Привет. дума аҷиба як хабар гир мега. шумо хубед азизу беҳтаринед. шумо ганҷинаи бахти сафедед. шуморо ганда гуфт худ ганда бошад. шумо баҳри мо хубеду хуштаринед. админкабону эҳе раҳмати калон барои суханҳои некут. ассалом. як сутка надидем. салом. Диловарҷон мада як коммент мон ма ба 3 каналам аккаунта мега лайк мемонам мега. сия силка овардааст. чуба ман ҷим не мега. гап нест Муҳаммадҷон мега. сия привет мега. садои зарафшон ҳоли эфирм як кемурд. сози тинҷи дударҷон хуш омадӣ. всем привет. салом алейкум. алейкум ассалом. садои зарафшон хуш омадӣ. аҷибаҷон соз шидӣ мега зебо. Диловарҷон жду мега. садои привет мега. Юқубҷон ман баҳри ғариб барори кор мехоҳам. сабру тоқату номуси ор мехоҳам. сад офату дардест ба дунболи ғариб.
ё раб ба ҳама субҳи диёр мехоҳам. Беҳтарин. Эфиром да омада вес Ёқубҷон. Иқа шеърои суханои беҳтарин медонистаӣ. Чӣ гуфтам? Ма чира аҳамият медӣ? Ман худам нафаҳмидам чӣ гуфтам тоба. Там и мардако бадрашкан тамомина Ёқуб бугумдай. Зебо апаҷон лайк монет комменти мада мега. Сия, можно мне на этот ссылка зайти, коммент написать, я поставить, пожалуйста, лайк. Вах куҷоба садо мега. Ҳо, апи Зебоҷон раҳмат шумо созем мега диба. Апа, мара закрепит ка, агар имконият боша. Ози. Ай. Закрепит мекунам гуфта, ай, чим буромадамо. Апаҷон язна чива пас гап мезана, ҳички нафаҳма мега тоба. Намедонам садои тоба. Мега ки Ёқубҷон гуфту, мега Ёқубҷон нагӯ, ҷон нагӯӣ намешава. Ҳавая чӣ кардаиста? Ҷангм кардаиста. Мақсад прическот, ранги прическои майлаш миём аз исупас админка. Раҳмати калон. Охи номаш чӣ нависондагӣ боша? Ҳавая хондум ман. Ина ҳаминҷа нависондагие ки Ёқубҷон тиҷӣ. Мардак тоба кардам. Як корое мекунӣ ки язнамулло сози хубӣ мега Муҳаммад. Садои ок мега дуогӯям дар оғош. Апаҷон, пожалуйста, спасибо большое мега. Апаҷон, хонем болора, ман чӣ кор кунам мега. Айхтаб хонум? Нахондум ки Адибаҷон. Ҳо, апаи Зебоҷон. Раҳмат, шумо созен ҳамира мегӯй. Ё бун апаҷон барои худам зиқ намешам. Як бача дӯстам доштай, мегӯм беморам, боварам намекунад. Мегӯ дурӯғ мегӣ, ту булҳаваси. Тоба, чӣ хеле мега Адибаҷон? Садои лайк да гузашти мега. Адиба мега садои. Ман мондам шумо дар лайк мега. Дар ҳамин эфир чанд касе буд шидам, ягонташ ҳозир нашидай мега. Ҳол охи намедонам Илҳомиддин. Каси ҳамин Илҳомиддин дар нест обуна шав Ҳиндустон дастгирӣ кунен айноми ман. Апашка язна рашк мекунад. Мо шуморо ранги апаи худ медонем. Медонам. Охи Исмати Ислом, ина ту чӣ нависондагӣ додарҷо? Ман ҳавая мехонам мисол номотаву бирафт поша штанӣ. Ина мисол Ёқубҷон тиҷӣ нависондагия ман ҳавая хондум. Хай мардаку ҳам хела чо мекунӣ? Зебо апаҷон камени ман мондагӣ ҳавая лайк таги камени ман нависед. Админ гӯед якта под аз номи садои гӯед мега. Мега ки комменти ман мондагида мега ҳавай да лайк монен гуфтаистай. Ҳамихел ага хато накунам агаран садои зарафшон. Эй дӯст, биё ки хотирам шод шавад. Байте бинавис, эфир обод шавад. Аз меҳри муҳаббате ки бо ҳам дорем, шеъру ғазалу тарона эҷод шавад. Беҳтарин. Дӯстонам илтимос дар омада комменти манда лайк монед. Ҳамин силкада дроид мега овози манам мерам мемонам садои зарафшон. Намедонам чӣ боша. Ой, бо бача конкурсда иштирок доштай.
Премьера. Джетлаг. Смотри на ТВ. На Wendys скидки на 50% на любимые куклы. Будь с кем захочешь, с Барби познакомься с новинками Enchanted. ман мондам садои зарафшонтуда зебоҷонтуда якум лайк шид. ози диловардам иқабад мемонум насиб боша адибаҷон мега садо мега хуш модари ман китобу дафтар мехонд, қуръону ривояти паямбар мехонд, умре ки пайи дуои фарзандонаш алфотиҳаву сураи кавсар мехонд. раҳмати калон барои суханои некат. адибаҷон лайк мон каменимада мега садоту даман лайк каш мон мега гап нест майли мега. э хона меравам дилам кабоб бай оча, сад дарду алам чашмом пур об бай оча. мардум гӯянд духтар хубай ё бача, фарзанд ҳамаш ягай барои оча. ина 100% ҳамин тарафдори ҳамин гапҳои хубат. мон мега зебоманда ноюм лайк. раҳмати калон исоҷон барои лайкот. муҳаббат ин қадар хорам намудӣ, бо як дидори ӯ зорам намудӣ. надонистӣ муносиб ишқи ӯро, чаро бар қалби зорам ҷо намудӣ. дил дар ҳами зулфи дилбарон аст ҳанӯз, афсонаи ишқ дар миён аст ҳанӯз. гуфтем мега беҳтарин садои зарафшон. моҳру салом апаҷони гул ба гул. ва алайкум ассалом моҳруҷони ман. сӯзи тинҷи саломатиҳо хуб фарзандако сӯзан хушомадӣ. садо дар ин силкам мега зебо. админка боно мега як эълон кун видеома дастгирӣ кунад мега. ман ба фикрам ҳамин хидада обуна нест ёқубтиҷӣ барое ки нав туда ключ додум. хато накунам мага розе. ёқубтиҷӣ ман обуна шидам боз ангулаш додарҷон чӣ кун та амада обунаша 139 шидам. ҳозир ҳамин авқоти мардак ма дар микроволновка монда биём. Ехра, мара. Мама, вставай, я хочу пить. Мама, вставай. Проснись. Вставай. Мама, встань. Ты мне все же солгал. эх ҷони меҳрубон. ёқубҷон ой ҳозир бо ҷанг мекунам, хайрият нестай. ман обуна шидам. ҳамин касе ёқубтиҷида обуна нест, обуна шавем дастгирӣ кунем, шуморам дастгирӣ мекунам ки мову дил яке пир шавем. мо пир шидему дил ҷавон аст ҳанӯз. эй дил ки давидию давидӣ бас кун, аз мӯи сарат сафедӣ дидӣ бас кун. ҳарчанд ки давидӣ аз пайи лола рухон, аз лола рухон чизе надидӣ бас кун. оҳо агар дар хоб медидам ғами рӯзи ҷудоиро,
ҳавас асло намекардам дар олам ишқбозиро. Алло ёрҷон қаду бастат маро кушт, алло ёрҷон қаду бастат маро кушт. Илоҳо дар шаби хобам дарояд. Беҳтарин. Наёфтам он суханро, ки ба васфи модарам бошад. Зи қадру қимати модар бароям беҳтаре бошад. Фақат модар бувад танҳо анису мушфиқу ғамхор. Чу офтоби дуои хайр ҳамеша дар барам бошад. Беҳтарин. соз меша шумо созен? Мега раҳмати калом Моҳруҷон соз. Адибаҷон аку ҷон гуфтам ноз накун лайкамо мега. Ман обунаем шумо да апаҷони админка раҳмати калом. Воҳ диловар мега дуогӯям дар оғоши шабистон. Ҳамеша хушиҳо бошад ба дӯстон. Раҳими ояд аз даргоҳи раҳмон, ки бошад ханда дар лабҳои дӯстон. Беҳтарин. Да кадомаш садоӣ мега? Админкаи гӯшлақа язна расерку мега. Язна тавқот шамо домози гарм шава миёру мехра. Майли аку се лайк ҷамъ кунум гуфтам, ки ҳичка намемона хоб равам хубай мега. Бесиқа мерай апаҷон номи ман Нисо. Фаҳмо Нисоҷон. Хушомадӣ. Канал дорӣ ту Нисо? Апа шоира шиде мега. Охи ва ё навистагишона ба худо дар мактаби хеле шеър намехондума. Дар инҷа нав ёд гирифтаистам бо мегум э худо ягон ҳарфша хато накунем, ки дар пеши дӯсто шарманда нашам. Майлаш иншаллоҳ бародар диловар мега. Ӯ бародар не хоҳарай диловар. Адибаҷон агар имконият боша гирта эфир каш хоҳарҷони красавицам ташаккур мега. Майли аку се лайк ҷамъ кунем. Ира хондам. Майли ман рафтам худоҳофиз. Майли зебоҷон панот бар худо ҷоном. Раҳмати калом барои дастгириёт. Папа может. Салом салом аташ. Бубинам ашки чашмони дилам ғамгин мегардад. Намонда оби дида ғам бароям қин мегардад. Надорам қуввати гуфтан бигӯям он чӣ мехоҳам. Даруни синаи тангам нафас вазбин мегардад. Беҳтарин. Ужини чоррӯзара нати бо давида нагарден шаву нимшаб. Не нававқот кардим садоӣ. Диловар акаҷон раҳмат мега. Оҳи ишам акаҷон мега. Даҳум лайка биқаб. Раҳмат мардакҷон барои лайкот. Ин эфири шеърҳо шудааст. Ми шоира бисёр буден ку ҳо нагӯ кида обуна шавам мега папа может. Садо лайк ҳамон мега. Ман фикр кардам, ки ситораҳои Тоҷикистон бисёран ҳо. Папа лайк монед комменти мада мега. Ин намефаҳмам. Мардаки ҷон. Хе мардакҷон. Қаламфур наёвардиам? Мен будем да ин қаламфуроти. Тез нестан я ҳафташ маълум. Мардак ба хотири худат хамир кардем. Ҳамин рӯз хоби соз накардем, сарам дард дорад. Где моя дочка? Как она? Хорошо, желудок промыли. Ну, слава Богу. Нурченька-то моя милая. Повезло, что Азге вовремя позвонила. Все будет хорошо. Спасибо. Спасибо. Ну все, поезжайте домой. Я буду здесь, пока она не проснется. Ферхат, отвезите Азге домой. Она сегодня так сильно перепугалась. Поезжай домой, доченька. Бхе. Сегодня ты снова будешь спать дома. Мардакҷони хлебта бихава майли авқатқати ба нона мехи. Кани иҷа чӣ гап шудааста?
ҳама ҷонҷон мега моҳрӯ. Моҳрӯ ҷон нагӯ. Намедонам тарафҳои мода ҳамаро ҷонҷон мегем. Мардак ма қарш кардаиста ки ту ҳамаро ҷон мегӯй. Бачаҳорам ҷон мегӯй мега чӣ? Номашам мегирам. Қаламфурод. Қанағз мебинам қаламфура товба кардам. Худ шабхӯрма бе ҳичи ма овқота хӯрда шидам. Ба мардак да болгарӣ сирқати қаламфуроза кас накарди теза? Кай меёра? Таҷрика хуш омадӣ иншаллоҳ мега. Моҳрӯҷон лайк мон комменти мада мега. Қаламфурта гардам бугӯ апаҷон. Ман аз палмтиам тун тез апи тахмина биё язнара мега. Даширак ти қаламфуртонда мега. Не даширак не имрӯз курини бульён кардам. Ба ҳам худам барои кор мебарам курини бульён. Баъд дар духовка мирғи картишка задам барои кори мардака. Даширак буш буромад мега тоба бугӯ апаҷонам мега мара закрипит кун мега. Охи ман тура закрипит кунамам ту дум ба дум силка меёри Муҳаммад. Амҷеда бечораи кимада Иброҳим Илҳомиддин мара силкама закрипит кун гуфта буд аёдам буромадаи. Админкаҷон мега садои зарафшон. Қаламфур тағам набоша. Қаламфур зарар дора апаҷон гурдаҳотуна зарар мекуна. Моҳрӯҷон бовар кун ману шавҳар ма ичи балвона мезана. Ма ку дона понаш қатӣ мехӯрам. Мардакам як соат дона тоза када мешина. Салом апаҷони гулам. Ваалайкум ассалом биби Оиша. Сози тинҷи саломатиҳо хуб. Фарзандакот Сузан Тинҷан чӣ ҳол дорӣ? Хуш омадӣ. Хоб апаҷон дар шумо обуна шидам барои ҳавай мегӯм ки дастгирӣ кунед ҷон. Силката биёр ҳатман ҳози ҳамиҷада обунат мешам бо зангулаш Нисоҷон. Ассалому алайкум апи биби Оиша. Шумо чӣ хел фарзандо хуб ми? Муҳаммади додар монда 3 нафар намерасидай. Обуна шавен дастгириш кунен. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. Чанд сум да 1 килош? ҳолам 150. ва чӣ вақт барои баклажка наёвардаисти дига як дутта кардем тамом. биё як 5 та 6 та махкам кунем. ба зимистон да мегардем хати қурто.